дуруд бинандагони азиз, шумо барномаи ахбори озодиро тамошо доред. Шалои Гулхоҷа ҳастам ҳамроҳатон. имрӯз 4 феврал атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. мансабдори тоҷик мегӯяд қитъаи замине ки ахиран мояи баҳс гардидааст ба Қирғизистон иҷора дода шудааст. бо назардошти ҳамду ҳуҷҷати расмӣ ин вай бе ягон хел баҳс ҳудуди Тоҷикистон аст. кумитаи меъморӣ сабаби оммавӣ нашудани нақшаи бозсозии шаҳри Душанбе ва ё генпланро тавзеҳ дод. ноҳияи маъмурӣ ва ғайраҳо таҳия карда мешавад. ин ҳуҷҷати махфӣ мебошад. ва блогери тоҷики муқими Олмон иддао дорад ки бо ҳадафи бастани даҳони ӯ модарашро дар шаҳри Ваҳдат боздошт намуданд. комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Қирғизистон оид ба аломатгузории марз аз ҳафтаи оянда кори худро аз сар мегиранд. Раҷабой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, имрӯз бо зикри ин матлаб гуфт бо раиси вилояти Ботканд пайваста дар тамосанд ва ҳар як баҳси марзиро билофосила ҳал мекунанд. ва аз ҷумла афзуд ки дар асоси қонунҳои амалкунанда ва асноди мавҷуда ҳар ваҷаб заминро ҳифз хоҳанд намуд. Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. мақсаду мароми мо имрӯз таъмини амният, тартибот дар сарҳад ва аҳолии назди сарҳадӣ аст. дар пайи муноқишаи мусаллаҳонаи ахир байни Тоҷикистону Қирғизистон, Раҷабой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, рӯзи 4 феврал ба рӯзноманигорон аз шурӯи дигарбораи кори комиссияи муштарак хабар дод. ба қавли ӯ, Тоҷикистон масоили марзиро бо Қирғизистон дар доираи қонунҳои амалкунанда бо роҳи дипломатӣ баррасӣ мекунад ва комиссияи байниҳукуматӣ оид ба аломатгузории сарҳад кори худро аз 7 феврал оғоз месозад. дар вохӯриҳои мо бо раиси вилояти Боткент, ҳамроҳи мана сохторҳои қудратии ҳамсоя, мана раиси вилояти Суғд, ҳамроҳи мана мақомотҳои қудратии сарҳадо ва инчунин намояндаҳои аҳолӣ, раисони ҷамоат ҳам вохӯрӣ мегузаронанд. ин комиссия соли гузашта баъди муноқишаи моҳи апрел-май тӯли 5 моҳ 8 маротиба гуфтушунид карда ва 81 километр хатти марзро муайян кардаанд. рӯзи 29 январ Қамчибек Тошиев, раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон, дар поёни дидораш бо ҳамтои худ Саймумин Ятимов, раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон, гуфт бояд кори ҳайати байнидавлатии таъин ва аломатгузории марз ки 2 моҳ пеш қатъ гаштааст барқарор карда шавад. тибқи иттилои дарёфтӣ ва ба гуфтаи аъзоёни комиссия, Тоҷикистон бо асноди солҳои 1924, 1927 ва Қирғизистон бошад ба ҳуҷҷатҳои соли 1989 такя дорад. ба гуфтаи коршиносони соҳа, яке аз сабабҳои ба кундӣ пеш рафтани гуфтугӯҳо низ ба ҳамин рабт дорад. дар шаҳри Исфара азбаске ки мана дар ҷамоати Чолкӯ, ҷамоати Ворух, хусан деҳаи Хоҷаи Аъло, Сомониён, имрӯз паҳлӯ ба паҳлӯ хонаи сокинони Тоҷикистон бо сокинони Қирғизистон. ман ҳамроҳ шуморо бурда будам. ҳар яки шумо дидан кардед. имрӯз албатта ина чӣ хел ҷудо мебинед? ина комиссия кор карда истодааст. комиссияи байниҳукуматӣ ҳар кас мавқеи худашро дорад. сабаби муноқишаву даъво ва хунрезии дуҷониб ҳам барои бештар аз 400 километр марзи таъин ношудаи Тоҷикистону Қирғизистон аст. ду тараф дар муддати 30 сол натавонистанд дар ин масъала ба мувофиқа бирасанд. ҷангу даъво асосан барои замин, роҳу об ва манобеи табиӣ сар мезанад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. дар идомаи ҳамин мавзӯъ, раиси кумитаи давлатии идораи замини Тоҷикистон мегӯяд роҳи 275 метрӣ ки баҳси наверо миёни Душанбе ва Бишкек ба миён овардааст, ҳудуди Тоҷикистон аст ва ба Қирғизистон ба иҷора дода шудааст. ин қитъаи замин дар наздикии буриши роҳи Ворух, маркази Исфара ҷойгир буда, ноҳияи лайлаки Қирғизистонро бо Ботканд ва рӯстаҳои Хоҷаи Аълову Сомониёни ҷамоати Чоркӯҳро ба ҳам мепайвандад. идома дар гузориши Барод Юсуфӣ. раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Тоҷикистон гуфт, роҳи 275 метра бе ягон баҳс ҳудуди Тоҷикистон аст ва он бар асоси созишномаи соли 2009 ба Қирғизистон ба иҷора дода шудааст. ин матлабро дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш эълон кард
ҷониби қирғизистон ин роҳро торткочо меномад ва ба иддаои раиси вилояти Боткан дар ҳоли ҳозир ба ҳеҷ кишвар тааллуқ надорад. ин роҳ ҳоло баҳси наверо миёни Душанбе ва Бишкек ба миён овардааст. бо ду ҳуҷҷати гӯем ки солҳои 2024-27 ва солҳои 89 кор барӣ рафта истодааст. бо ҳамин ду ҳуҷҷати расмӣ гӯем бо назардошти ҳамин ду ҳуҷҷати расмӣ ин вай бе ягон хел баҳс ҳудуди Тоҷикистон аст. бар асоси як санад ки соли 2009 миёни роҳбарони шӯрои амнияти ду кишвар ба имзо расид, Тоҷикистон ин қитъаро ба муҳлати 49 сол ба Қирғизистон ба иҷора дод. вале Содир Ҷабборов, раиси ҷумҳури Қирғизистон гуфтааст, ин санадро қабул надорад. Ориф Хоҷазода, раиси Кумитаи замин ва геодезии Тоҷикистон ҳамчунин афзуд, соли гузашта 81 километри дигари марз миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон муайян ва аломатгузорӣ шудааст. ба қавли ӯ, аз 970 километр марзи миёни Тоҷикистону Қирғизистон 519 километр муайян буд. бо вилояти Суғ 589 километр, ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ 232 километр ва дар қисмати вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тақрибан 157 километрро ташкил медиҳад. вале Хоҷазода ҷузъиёт надод ки ин 81 километр марз дар кадом минтақаҳо ҷойгир шудаанд. ин қитъаи марз пас аз даргириҳои охири моҳи апрели соли гузашта дар 8 дидори комиссияҳои аломатгузории марз миёни Тоҷикистону Қирғизистон муайян шудааст. вале пас аз моҳи ноябри соли гузашта ҳайатҳои комиссия мулоқот накардаанд. сабабҳои гӯем ки субъективу объективӣ дорад. бояд ҷониби қирғиз аз рӯи навбат бояд даъват кунанд буд. барои ҳаминам гӯем ки кори комиссия боздошт шуда истода буд. рӯзи 29 январ пас аз даргирии навбатӣ дар марз, Қамчибек Тошиев, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон, дар поёни дидораш бо ҳайати Тоҷикистон гуфт, бояд кори ҳайати байнидавлатии таъин ва аломатгузории марз ки 2 моҳ пеш қатъ гаштааст, барқарор карда шавад. Ориф Хоҷазода, раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Тоҷикистон гуфт, рӯзҳои наздик вохӯрии раҳбарони гурӯҳҳои топографӣ дар назар аст. аломатгузории марз ҳоло яке аз масъалаҳои асосӣ миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон аст. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 970 километр сарҳад доранд, вале аломатгузорӣ нашудани беш аз 400 километри он сари ҳарчанд вақт сабаби занозании мардум ва муноқишаи мусаллаҳонаи низомиёни ду кишвар мешавад. шумо барномаи ахбори озодиро тамошо доред. нақшаи умумӣ босозӣ ё ба истилоҳи дигар генплани Душанбе имрӯз дар нишасти матбуотии Кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ баҳсҳоеро ба миён овард. рӯзноманигорон аз моҷароҳои марбут ба он ва камбудиҳои зиёди шаҳрсозӣ тибқи ин нақша ёдоварӣ карда пурсиданд ки чаро ин санад дар дастрасии ҳамагон нест то аз ҷанҷолу камбудиҳо пешгирӣ шавад. дар посух раиси меъморӣ ва сохтмонӣ генпланро як санади махфӣ номидааст. Искандари Фирӯз ва Нигораи Фазлиддин дар ин нишаст иштирок доштанд. барои ки ҳамин генплан ба халқ даст норас аст, барои ки онро нашр намекунанд. Сабаб чист? комиссия кор карда истоданд. тахриби манзили сокинон тибқи нақшаи куллӣ ё ба истилоҳ генплан дар ҷомеаи тоҷик ба яке аз мавзӯъҳои доғи имрӯза табдил ёфтааст. дар нишасти хабарии Кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ мавзӯи генплан мавриди эътироз ва интиқоди шадиди хабарнигорон қарор гирифт. онҳо дархости дастрасӣ ба нақшаи куллиро карданд, аммо раиси кумита Маҳмадсаид Зувайдзода гуфт ки ин маълумот махфӣ аст. худи мафҳуми нақшаи генералиро гум шумода, нақшаи генералӣ ҳуҷҷати муайянкунандаи самтҳои стратегии рушди иҷтимоӣ иқтисодӣ ва ҳудуди маҳаллои аҳолинишин ё ҳудуди муайяне ки ҳуҷҷатҳои асосии шаҳрсозӣ ба ҳисоб рафта барои ҳудудҳои шаҳрҳо, дигар маҳаллои аҳолинишин, қисматҳои алоҳидаи ноҳияҳои маъмурӣ ва ғайраҳо таҳия карда мешавад. ин ҳуҷҷати махфӣ мебошад ки дар ҳама ҷо мумкин аст. фосилаи байни биноҳо на кам аз 25-30 метр бошад. лекин вақте ки мо аз он дидан кардем, байни ҳамон биное ки ҳаст ҳамагӣ 12-13 метр аст. камбудҳои нақшаи куллӣ низ бетаваҷҷӯҳ намонданд. хабарнигорон аз он нигаронӣ карданд ки баъзе аз биноҳои истиқоматӣ дар фосилаи хеле бо ҳам наздик бунёд шуданд ва ба меъёрҳои шаҳрсозӣ ҷавобгӯ нестанд. Маҳмадсаид Зувайдзода ин камбудҳоро тасдиқ карда гуфт ки дар назар аст мутахассисони соҳа аз Русия барои тақвияту беҳбуди нақшаи куллӣ ба Душанбе оянд. мо якҷоя гашта ҳами генплана мебинем, ягон ҷода камбудӣ боша, роҳи ҳалша аз дигар тараф раҳ мондану чӣ кардан кор карда истодем.
дар ҳоле ки нақшаи куллӣ ё генплан махфӣ унвон карда мешавад ва ҷузъиёти он ба мардум дастрас нест, маълум ҳам нест ки он чӣ гуна ислоҳ карда мешавад. соҳибназарон махфӣ будани генпланро бо ниҳоӣ нашудани мушаххасоти он ва норизогии сокинон марбут мекунанд. инҷа маъфӣ кардан акнун шояд барои он ки ин геймплани ҳозира доимо дигар мешавад, шояд унҷа чанд ширкат вуҷуд дорад ки мисол онҳо шояд доимо дахолат мекунанд ва дар зери таъсирашон геймплан доимо иваз мешавад. шояд инчунин ҳарроз доранд ки мардум норозӣ мешаванд. солҳои ахир шикоятҳо аз кори ширкатҳои сохтмонӣ зиёд садо медиҳанд, ҳарчанд мақомот мегӯянд ки чунин камбудҳо таҳти назорати онҳост. соҳибназарон таҳия ва иҷрои нақшаи куллии Душанберо зараровар унвон мекунанд. ба гуфтаи онҳо, дар пай иҷрои он то ҳол бештаре аз биноҳои аҳамияти таърихиву фарҳангӣ доштаи Душанбе тахриб шуданд. наздикони шоҳида Мамаҷонов ва модари Шерзод Мамаҷонов, блогери тоҷики муқими Олмон иддао доранд ки кормандони полиси шаҳри Ваҳдат як рӯз пеш ӯро даъват намуда дигар раҳо накарданд. мақомот масъаларо тавзеҳ намедиҳанд. масъулини додгоҳи шаҳри Ваҳдат мегӯянд қарори боздошти шоҳида Мамаҷоновро содир накарданд. Шерзод ва ё Абдураҳмон Мамаҷонов борҳо аз амалкарди мақомот дар бораи сатру ҳиҷоб интиқод кардааст. ӯ имрӯз ба Радиозодӣ гуфт моҳи гузашта 2 маротиба модарашро ба бахши мубориза бо ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат даъват карданд. 3 ҳафта пеш телефони модари маро гирифтанд ва бо фармони начальники ҳамон шашма дали шаҳри Ваҳдат рӯзи 2 феврали 2022 сол ба модарам занг заданд, гуфтанд фардо биёин телефонтонро бигиред. дирӯз тақрибан 3 феврали соли 2022 сол модарам ба шашма дал мерава ба сар телефонаш, аммо мутаассифона барнамегардад. аз байни 6 соат гузашт, барнагашт. вақте ки дар Тоҷикистон бегоҳ шуд, ба ман хонагиёмон занг заданд ва гуфтанд ки Абдураҳмон модарам нест. модарамон ба шӯъбаи корҳои дохилӣ рафт, аммо барнагашт. ман гуфтам, ман хонагиёмон ором кардам, гуфтам ки иншааллоҳ ки то шаба ҳамаш дуруст мешавад, камтар сабр кунед. аммо вақте ки шаб шуд, модарам барнагашт. аллакай барои мо маълум буд ки модари мо дар куҷост. хуб, аз байн акнун имрӯз тақрибан 4-май ва аз байн 30 соат гузаштагиае тақрибан ки модари ма дар хона нест ва модарма боздошт кардагиянд. маълум нест ки оё дар шашма дали шаҳри Ваҳдатай ё ин ки дар Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон. ба иддаои Мамаҷонов мақомот аз модари ӯ талаб карданд ки аз писараш бихоҳад то ба Тоҷикистон баргардад ва мақомот ӯро афв мекунанд. назари мақомот дар ин бора маълум нест ки оё онҳо дақиқан аз модари Шерзод Мамаҷонов чӣ хостанд. наздиконаш мегӯянд ин бори аввал нест ки шоҳида Мамаҷонова ба хотири суханрониҳои писараш зери фишор қарор мегирад. аввали соли 2020 шоҳида Мамаҷонова ба Радиозодӣ гуфта буд ба хотири интиқодҳои писараш ӯро аз кор дар бемористони шаҳри Ваҳдат ронданд. масъулони бемористон он вақт гуфта буданд ӯ бо хоҳиши худ аризаи аз кор рафтанашро навишта буд. ва намояндаи додистони кулли Тоҷикистон ба Хуҷа Каримов, маъруф бо номи Хуҷа Командир, фармондаи пешини фронти халқӣ ки баҳори соли гузашта ба 14 соли зиндон маҳкум шуд, дар доираи парвандаи наваш нисбати ӯ 30 соли маҳрумият аз озодиро талаб намудааст. баррасии дигар бораи парвандаи Хуҷа Командир дар додгоҳи олӣ 1 моҳ мешавад идома дорад. як манбаъ дар додистони кул гуфт парвандаи Каримов пас аз он дигар бора додгоҳӣ шуд ки беш аз 15 тан аз сокинон бо шикоятҳои нав ба додситонӣ зидди ӯ муроҷиат карданд. бинандагони азиз, барномаи имрӯзро ба поён мебарем. хабаргузоришҳои дигар дар сомонаи Радиозодӣ зернишони cw.ozodi.org гузошта мешаванд. гузоришҳои видеоиро метавонед дар саҳифаи Озодӣ видео тамошо кунед. бароятон дар 2 рӯзи оянда азизон истироҳати хуб мехоҳам. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдоратон.